ассалому алайкум тамошобинони азиз. Ана имрӯз беҳисоб шукронаи Аллоҳ меҳрубона мекунам, ки боз як орзуи ман амалӣ гашт. Боз пули як хонаи дигар ман кор кардам аз компанияи Faberlic. Валлоҳи ягон ҷои гапи ноҷош нест. Бовар кунед духтарои азиз, ман ягон ҷода кор намекунам ғайр аз компанияи Faberlic. Беҳисоб шукр мекунам. Ана ҳамин пулора ман дар муҳлати 6 моҳ кор кардагим духтаро. 6 моҳ дар муҳлати 1.5 сол зиёда аз 15 миллион ман аз компанияи Faberlic кор кардагим. Ҳамаш дар дасти худонай. Сами главни сабр, тоқат ва желания. Желаниям роли муҳима бозӣ мекунад. хоҳиш, яъне хоҳиши кор кардан дошта бошен, шумо ба ҳама орзуҳотон мерасед. Барои мо дар зиндагӣ аз ҳама мотиватсияи калон фарзандони мо ҳаст. Фарзандоне ки мо аз даруни дили ҷигар